низомномаи фонди суғуртаи тиббӣ то имрӯз таҳия ва дигар ҳуҷҷатҳо таҳия шуданд. ҳуҷҷатҳои номбурда барои мувофиқа ба вазорату идораҳои алоқаманд ирсол карда шуда, мақомотҳои дахлдор бошад аз сабаби ба қадри зарурӣ набудани маблағгузорӣ татбиқи суғуртаи тиббиро ғайриимкон шуморида, боз тамдиди муҳлати татбиқи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи тиббӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистонро то соли 2017 пешниҳод намуданд. Ки кафолат медиҳад ки соли 2017 ҳам шурӯъи ин қонунро мо мебинем ва боз ҳамин ҳодиса такрор намешавад. Соли 2017 ё пештар маҷбур мешавем ки бори сеюм ин қонунро шуруъашро тамдид кунем. Ташаккур. Ба чӣ хотир мо 2017 гирифтем? Ба хотире ки тамоми заминаҳои дигар нисбати масъала бо вазорати молия ва дигар вазорату идораҳо мо кор карда истодаем ва кӯшиш мекунем ки 2017 нисбати амалисозии қонуни мазкур ба анҷом расонем.